Ассалому алейкум дӯстони азиз, қарор дорем дар бозори Корвон. Анами дарвозаи охири бозори Корвон медароем. Тарафи дарвозаи аз тарафи пажаркай дарвозаи 8-9 меша. Медарем ҷои пасудои аптови хитон ба фикрам фаҳмидем ки ҷора гуфтам пасудои аптови медароем ду раҳ мешавад. Раҳи борикакаш. Раҳи борикакаш мебиёем. Нами охирон ҷой, нами ҷое ки ман ҳама вақт навор мекунам, ҳама вақт ман мебиём чизо ман ҳаминҷа мегирам. Тамоми чиз дорам. Тамошобинони азиз, дар ин ҷо ҳозир ман нишон медиҳам. Шезлонгам дорам. Шезлонгошонам хеле арзонай. Ҳозир ман ина шезлонг тамошобинони азиз ҳама рангош ҳастай 85 сомон. И аптови нархай дар дигар ҷо бинед ай 320 сомон болоай. И ба качествоаш дигарай бинед фарқ мекунад. Ба қуввати хушрушай. Тамоми чиз ҳастай озиҷада лесницо ҳастай, швабра. Ана и барои ҳамом стульчикое ки маҳкам меша, бокшода меша, хеле беҳад чизи хубай. Баъд швабраро бинед тамошобинони азиз, швабра беҳад бисёр овардан. Хоҳиши шумо ҳатто трезашувакҳои 3 метра овардагиам. Аз шумо дар нишон медиҳам. Нархи иҷа аптоби нархай бисёриҳо аллакай медонанд. Баъд ана хел органайзерро овардагиам. Чизи дар кор меша, номерош дар рӯи экранай муроҷиат кунед тамошобинони азиз. Хоҳем биён аз Корвон арзон харид кунем барем. Органайзер мепурсен мада, ина 3 та дора. Ина бинед 85 сомон. Бо арзон мешавад тамошобинони азиз. Ҳа чизе ки нарх мегум бо арзон мешавад. Биён ай пеш муомила дора. Ин 3 та дора. Бо ҳастай ина 1 тага. Баъд ана хали карзинкоҳое ки ини хали танаш сахтакай чӯви борияй. И 90 сомонай 85 сомон меша тамошобинони мада. Кадоме ки айноми канали ман мебиёя арзон меша. Инаи хали маҳкама кришка дора. Органайзери калонай бо органайзери ихе кришка дора. И дарунаш бинед ду тақсим мешавад. Ина хеле ду тага. Размери майдашам ҳастай тамошобинони азиз. Чанд намудаш ҳастай. Бо ҳастай ки хеле бекришкаш ҳастай. Инаи намуд бекришкашай. И 40 сомай тамошобинони азиз. И 20 сомонай. Сифаташ и беҳад нағзай ба қуввати хушрӯай. Аи ду ранг ҳастай, ҳам бежви ҳастай, ҳам сери цвет ҳастай. Аи 3 ранга, ина 3 тагаяй. Анам хали мепурсидаи ман худам гирифта будам. Бинен чӣ хушрӯай, нархшам арзонай. Биёин харидорӣ кунен. Аз номи канали ман гап занем, бо скидка дорай магазин. Тамоми чизи рӯзғора аз ин мағоза ёфта метонед. Иҷада шваброе ки занҳода дар кораи сатилдор чанд намуд моделш беҳад бисёрай. Вибрш калонай. Хали мебиёен ку бовар кунед намедонед кадомиша бигирем. Лекин ба қувваташа овардагиам бо айнаи мощности ваиш нағзай қоқ мекуна. Латои запасной доранд. Швабро тамошобинони азиз аз 90 сомон сар мешавад то 180 150 чанд намудша доранд. Нағз кор мекунад. Латои запасной дора бо сифатош нағзай. Ина хали латои на латои пахтагирам доштай. Оба нағз мекаша мегира худашда. Ина ё аксия шудагия мевагирако 30 сомони тамошобинони азиз. Ира бинем пластмассаш ба қувватай бо маҳкам мешавад. Мешӯеншай на сезони мева сар шудака. Шикофакошкати вай мешада, обош меравад. Инаиш боини хе кушода меша мева шувакан, мева гиракан. Беҳад чизи нас пластмассош ба қувватай. 30 сомон аксия. Ина тухмонакорам скидка қатияй 30 сомон, 40 сомон. Ина як гала тухма мебара. Хулоса я ячейка тухмаш 30 донара ҳамаша мебара. Ба даруни кашакода ин хали пластмассако овардагиам. Ина намуди ки ма гирифта будам пурсида будем боз овардан. Чи борое ки надоштан тамом кардам, бо борои нав овардан ма омадам барои шумо навор кардистам. Ин хали сатилои мусор овардагиам. Пластмассашам ҳастай, оҳани нержавикашам ҳастай. Хай сенсор нишон доранд. Хай ба фото меҷиқем ки дараш рӯй мешава. Ин хали намудош ҳастай. Меҷиқем бо мяхта мебиёя. Чанд намудош ҳастай. Инаи барои унитази кӯдакона. Бинед. Гаршок ҳастай. Ай и 4 рангш ҳастай 50 сомонай. Ира ранги як чизайда ба қувваташа бинед чӣ хушрӯай. Унитаз да мешавонем барои кӯдакҳо, барои гаршок да мешава бумонем. Баъд анаи сатилошон хушрӯай, сатилои калон доранд, оҳанӣ барои мусор.
бод сатило инихе пластмассиё доранд чанд намудастай виброш беҳад бисёрак ҳозир ман чандташа нархоша гап мезанам бо номериша дар рӯи экран мемонам касе дар кора ватсап телеграм доранд скриншот када партои нархи аниқша бо мега кадомиша ки ман чизе ки шумо ина дидестена нарх нагуфта бошам ина сатилое ки ина пластмассиё ё ай 35 сомон сар мешаванд ина инҷа чанд намудай бинед нержавӣ кастай бо доранд ки дарунишда бояд сатили дига меандозӣ ина моделоша бинед ина намудоша бинед тамошобинони азиз хеле сатил дора бо худаш алоҳида ина маҳкамат мешавад калони хушрӯбад инаям модели намудай ина хушрӯбад нежняк чанд намудшастай розвишам ҳастай кухнида ҷоида ки шумода дар кор боша метонед монда ина ёш оҳания оҳани чорпинҷа доранд оҳани кругли доранд ина ёш борикак будай ду цвет дораи ина кушодаашам бинед сифатшам нағзай инаи шоткаи адел мебодоштай барои туалет тоза кардан комплектшда баршкати мекушодай 130 сомон иш 150 сомон сериш ё сифаташо нағза пластмасш ба қувватай чорта комплект дадура ина 4 комплект будай да як комплект 4 чизайда мақсад наинае ина барои шифонеротона порядка кардан органайзери беҳтарин 45 сомон арзон тамошобинони азиз биён аптови нархаиҷа чизи дар корайтон метонен гирифта барои ина утюкам будай ина тагаки утюк намесӯзона ягон чиза нисбат ба ваёда ина светильника бинен тамошобинони азиз ина заряд қатиянино заряд мегиранд новинка моделои новинка беҳад хушрӯ ёш будан хайна бо ҳастай кадомида чи хеле маъқул боша биёен қошиқо тамошобинони азиз нержавикаи тозаҳай ба қувватаки хали вазбинакай хали необычный дизайно овардагиян бинен чи хел хушрӯй борикаки нежне ё занг намезананд тамошобинони азиз и ба қуввати качественияй поставкашам қатишай қошиқчаошам бинен чихе аввални хушрӯай хали остри нестай мягкияй на лавакош барое ки дешови нестан ё оригиналниян баъд моделоша бинен чи хел хушрӯй коробкаош коробка доранд айхудшонай баъзе қошиқҳо айхудшон нестай и ё айхудшонай барое ки сифатш ки нағзай ҳамаи чизаш комплектай қошиқмонак дора моделоша бинен чи хел хушрӯй чанд намуд ина золотисти даста дора худаш цветаш ваяй металлический ина обычный простоишам будай чанд намудай и 250 сомонай тамошобинони азиз 24 дона дора 36 дона дора иш 24 дона дора беҳад хушрӯй дастархони идонатона фасон мекунад номерои рӯи экран муроҷиат кунед хоҳен биёен бозори корвон сари наворда нишон додам ки кадом тарафай бо кадоме ки корвон омадак номерошда занг занен адреса бо пурра мефаҳмона агар хато кунен миёен ями тамоми чизаиҷа харидорӣ када метонен ҳамаи чиз доранд нархош беҳад иҷара арзонай як сол зиёд шуд ки ман фақат амиҷара гап мезанам ба хотире ки нархи арзон дора ина тамоми варианти ёржик ҳастай тамошобинони азиз бинед ина чӣ хел вариантош бисёрай чӣ намуде ки шумо мехоҳед айҷа меёбед иш хоҳен утёнок хоҳен барои туалет чизе мехоҳед дарунш меандозен хеле вай дора ҷои ҳам хеле меандохтаги инаш триваадномай тамошобинони азиз ина резинови шоткаорам дора шоткаи борикак доштай и ёржики кинаи тривааднома и танаи деволдам мечаспа баъд ина нархошон ай 10 сомон сар мешавад тамошобинони азиз ай 10 сомон арзонаш 10 сомонай сатил барои мусургирӣ барои кухня ҳам калонаш ҳастай ҳам майдаш ина майда хоҳен майда калон хоҳен калон и 40 сомон меша барои подписчикои мара калонаш арзонай ба ҷора намегира бинен чиқар хушрӯй ҷаш ҷои пакетмонӣ тамошобинони азиз ина хали клёнкое ки барои вай мекашен ку тарелка олибосизони мевагӣ мешавад тарбузда любой чида мекашен халаденда мемоне запах намегира и размери среднишай бо ай ира калонша доранд
як тами пачкаи ҳами 12 сомон 100 дона 100 та дора. Инаи калонаш 15 сомон бо размерш беҳад калонай ба сифати ин нақстара ина бинед. Инами кушода меша тарелкаи калонда озод мешава. бо вайш ай ира калонтарай. И хели набуда бозор ина оварданай ҳамин намуд. Ана контейнере ки барои халаденек мемонед, кришка дора, барои зелен, барои мевагӣ, барои ҳамаи чиз бисёр варианта дорад. Тамошо бинед, аз бинед, ман нишонтон метиҳам. Ина ира бинед, ду этажай. ду этаж дора. Чӣ намуд меваи мехоҳен, алоҳида мемонен. Якум этажда бойни хали пластмасша мемонен. Як тагаш мекунен. Ира бинед, хел нағзай. дасташ снимаиши меша, ҳам ҷудо мекуненша, ҳам мехоҳен ки бимоненша. 55 сомонай нархаш. анаи бо намуди контейнер беҳад хушрӯайд, бисёр ҷо доранд. ира бинен чо хушрӯайд. Тамоми чиза мемонен алоҳида кришкаша мепӯшонен, ҳаво намедрояд. 65 сомон ира нархаш. ина тамошобинони азиз, бо контейнерое ки пластмассӣ мехостанд бисёриҳо гуфтанд ки латагӣ намоша пластмассӣ барои носки, барои нижни било чизе ки мехоҳен. ина иш мехали бо ҷо доранд. иш 40 сомона, инаи кабутуш чанд расветка дора ё. иш 35 сомон. оранжишам расветка дора, бо дигар хил мешава. ҷада бо контейнерое ҳаста ки барои халаденек. ина бинед чанд намуд аста размероша бинед, майдаҳай, калонай. 3 литра ҳастай бо 5 литрай. ина бинед чанд намудош ҳастай. аи ма дорум 25 сомона ира бинед. ма аи дорум халаденек да мемонед. ҳам мебинед ки уже чӣ дора дарунаш, да прозрачне сахт такай ба қувватай. ина иш 40 сомонай, иш 3 литрай, 3 литрай, иш 5 литрай, иш 6 сомон. калон ҳаст ки халаденек да мемонед, ягон чизтон запах намегира. ана хали барои метонен ки айна бигирен, жидки чизора бигирен, барои ваннара метонен руған бигирен, даи бисёр чизо мешава. И 2 литра ҳай бо 2 литрашам ҳастай. байни хали контейнеро бо ҳастай. ирам 3 в 1 бойни хали чӣ дора, вилкача дора қатиш. бойна 3 в 1 аи намудаш ҳастай. ёш бо калони бадан, аки ёш средниян ина 3 в 1. бойни моделаш ҳастай 3 в 1 ирам. баъд инаи 3 в 1 аи модел ҳастай. вазвина ки хушрӯ ба қувватай тамошобинони азиз. бойна иҷа бо ҳастай 3 в 1. и бо калонай. ира бинед чанд размер дора, 3 та доранд ҳамаш комплектда. бо и моделаш ҳастай. бо модели ҳастай ки и хелиш ҳастай. бо вакуумни модел доранд, дарунашда хали вакуумни ҳастай, ҳавора полностью мегирад. 2 в 1 ина. воздуха полни меброра, аппаратш да даруншай умуман свежи места безеб намеша чизото. и вакуумни тамошобинони азиз 130 сомона 2 та дора, дарунашда аппарат дора бо қатиш. да дарунаш аппаратчам ҳастай. ина хали чизо тамошобинони азиз 25 сомона ира бинед. приправа гирад. иш 30 сомон. расветкош ҳар хела мешава, чанд намуд доранд. қушуқчаҳошон да даруншонай. ина губка монархеши умивальникда. ина оҳани ба қуввати хушрӯ губкатона мемонед, обуша иҷа мереза. тар намеиста, қоқак хушрӯ. ини хали банка шувак доранд 10 сомон. байни хали шотка барои дек шуштан, умивальник шуштан, изураки дарунашда фери пур мекунен. ҳам хешакидан мегирен, хеле дига намерезен ферия. кнопкаша мечхе мереза. чизи беҳтарин барои шумо тамошобинони азиз. 25 сомонай барои шумо 20 сомон меша тамошобинони азиз. биёен айноми канали ма гап занем. байнай 3 в 1 будай. раманав дидам ин чизи нағз будай тамошобинони азиз. ини хали дора барои лави банкачора шуштан, бутулкачаи гудакора шуштан, чойника шуштан, шоткача дора. бо иҷаш банкара мешӯен. чизи нағз. 10 сомона. ина 10 сомонак да мегире 3 рола бозӣ мекуне. хали чизора якиҷо меёвем ка. ина бинен як намуд партае ки кӯдаку барои дарс тайёркунишон. расветкаш чанд намуд мешава. оҳанияй ба қувват ки солош қад шумо да хизмат мекуна. ина бинен умуман ҳичи намешава. бо ҷамъ меша стулчикшам, парташам ҷамъ мешава. парташам хе дарун ҷамъ мешава, ҷора намегира. вақти дарс тайёркунӣ метавона бурора, хоҳен ки бо ҷамъ мекунеша. 350 сомон иҷа аптови нарха. и модели утари пластмассӣ ва ё неста, ҳамаш инҷаш даже оҳанияй тамошобинони азиз.
измилчитил доран ини хали майдача мепурсиден тамошобинони азиз ина бинен чанд намуд астай иҷада бо ҳастай измилчитило ини хали калон ҳастай ин хали майдача ё смузи тайёр мекунен ози сезони мева меша ози меша ки ягон меварам кунен қати шир тайёр мекунен чиз қати блендерча боряйваям ина ишамам хали майдача барои нами кухнида чеснок қаламфурта мезанен тайёрак мекунен зера боя меша як чиничада заряд қатия 30 сомонаи тамошобинони азиз бинен нархош беҳад арзони баъд ланчбоксо барои кӯдако барои мактабравишон ва ҳам ҳастае ки хӯрока гармак оҳанияй инаи дарунашда қошиқам дора тамошобинони азиз баъд дарунаш оҳанияй сутка бори гармак хӯрока нигоҳ медора ина ду тарафта меиста ҳастай бо просто пластмассиш ҳастай ина бинен ин моделшам ҳастай бо инҷа бутулка қатидай ина барои кӯдако ина падаришни наборам бигирем падарка кунем кӯдако даҳам барои мактабравӣ садигравӣ дар кор мешавад ина ишам ина қошиқиш бо майдача мешидай мешидай маҳкам мешидай удобнее ки мисол апоти пуррам боша мекунам апот агар хоҳем ним мекунишам ина бинен чӣ хел наз бидай тамошобинони азиз ёш 35 сомон тамошобинони азиз вай оҳаниш 45 сомон ина ин намудош ҳам бутулка дора ҳам хали вай контейнерчаи ланчбокс дора 35 сомон ина бинен ё ғавсошай хушрӯан беҳад чизи наз тамошобинони азиз 15 сомон дӯстони азиз анаи шваброи ҳастае ки тиреза мешӯен пол мешакен чанд вариантош ҳастае анау 3 метрае ки бисёриҳо ҳавлидан этажои баландан шишагие мехостанд ина 3 метрае мехоҳем ки майдаш кунем дасташ ҷамъ мешавад бо нақша намеген ҳамихе арзонакай 45 сомонай ина бинем барои подписчикои ман 45 сомон ина магазин дошта бошем биёин аптоби нарх мегирем ина иҷада ҳам бо обша мегира тоза мекуна ҳам латаша бинен чӣ ғавси хушрӯвай беҳад чизи наз ҳами швабрара бисёриҳо мепурсиданд иҷада бо ҳастай ина иша бинен усу қати обша мегира и тараф қати мешӯен да ҳами як вай кардагитон ду кора ҳал мекунен ҳам қоқиш мекунен тамошобинони азиз ана иҷада бо ҳастай органайзерои калон ина замокдор ина барои обуфмонӣ ина барои либосои зимнитонам мемонем бо летнира мебурорем ҷора намегирам хел хушрӯакад места коврик барои ванна барои кухнӣ беҳад коврикҳои наз ана гардеробниҳое ки ба қувватанд бе ягон фиребай тамошобинони азиз оригиналан иё чӣ веси ки наистаги ами веса мебардоранд то 50 килорам мебардора инами либоси бисёрам кашол кунен ба и размерош чанд намуд меша хоҳен майдаш мекунен хоҳен калонш мекунен ҷамъш мекунен ба қувватай оҳанош даже ба қувватай бо ин намудаш ҳастай бо ин хали золотистиш ҳастай айни намуд ирам нағзай 80 кило то 80 кило бора на самом деле ба қувватан иё ҳамаш проверени истифода бурдагия ки мисол амхе ба қувватиша дидагиян 35 килогашам ина бинен бо иҷадастай 58 килога чанд расветкаш ҳастай амхали гардеробни ҳар як хонада дар кора ки либосотуна кашол мекунен ҷамъа как места нархошон ая 150 сомон сар мешавад тамошобинони азиз ҳаста ина иш 220 сомон 50 килора мебардора бо ина иш 250 сомон 300 сомон 350 сомон иё нархҳои аптовиян бо арзон мешавад аз номи канали ма гап занем номерош рӯи экранда кадои мехоҳам муроҷиат кунам тамошобинони азиз иҷа оптовия медонед нархоша агар аз 500 сомон зиёд харид кунед доставкатон мекунам барои ягон чиз 10 сомонара яхе одам мегираву доставка мега и хали ҷабр мешавад 500 сомон зиёд харид кунед тамоми чиз дора и магазин чизош арзона мегирен ҳам доставкатон мекунам тамошобинони азиз як чизи дигар бо аксия шудагия ин магазин оз ҳама чиз арзона бо скидка кадагия нами чиз аксия кадай 60 сомонда метиятон тамоми чиз барои 6 та чизи барои ки шумо дар корай барои туалет ина вай дора сатилча дора жидки мила дора жидки милагирак дора хоҳем ки хай барои кухнирам истифода барои мусургирак собунмонак дора зубной пастамонак дора зубной шоткамонак дора барои ина ёржик дора
ҳамаи ҳами комплект 6 та чиз 60 сомон. Беҳад и скидкаи калон рафтеса. 3 ранг дора, сиёҳ дора, сери дора, сафед дора. Биёен дер накне. 2 метра як гашт ба як гашт дорем, 2 ба 2.40 дорем. Ина шториёи ванна, парда барои ванна. Тамошобинони азиз нигоҳ кунед, расветкоҳош любой намуд ҳастад. Тёмни, светли, сиёҳ, сафед, бежви, сери. Чӣ намуде ки дар кора ҳастад? Ина бо турбааки ҳастад, турбо. Ина тамошобинони азиз 35 сомоне нархаш. 2.40 ба 2 метр. Бо размери майдатаршам дорам. Иҷода тамошобинони азиз чихолои стиралиам ҳастай. Инаида намуда бинед. Чанд расветкош ҳастай. Аднатониш ҳастай. Дига намудай. И качисаш иш дига намудай. Баъд расветкош беҳад бисёрай. На 35 сомон 40 сомон. И нархои стиралнира чихолош. Баъд иҷода стиралничиҳои майда ҳастай. Калон ҳастай. Иш средния, иш бо майдачай. Барои наскишуи либосои кӯдакҳоро шуштан. Беҳад чизи нағзай. Ира бинен тамошобинони азиз бои ҷамъ мешав ҳама вақт нишон медодам. И резиния иҷаш ҷамъ меша, иҷаш сенсорния чизи нағзай. 160 сом шабу. Иш 160 сомон майдачаш, иш 220 сомон. Беҳад нағзай тамошобинони азиз. Ин освежитело ҳастай, освежителоро нав овардагиан тамошобинони азиз 35 сомон буш ганда нағз манавҳози барои мошин, барои хона, офис ки ҷойда дар кор боша, магазинотонда мемонед, бӯи аҷоиб хушрӯ мекунад. Ва иҷода ин хали ҳастай, маи гирифта будам, капучино тайёр мекунӣ. Иам беҳад чизи хубай, бақувватай. Чӣ буди? Инаи водопад меша тамошобинони азиз, как сувенирай, беҳад чизи хушрӯ. И чайника иҷаша бинед. Не, беҳад чизи нағз. Дар иҷаи нехали блендеро ҳастай, бо миксеро ҳастай, хайне хали ваё ҳастай тамошобинони азиз. Чанд намуд измилчтило ҳастай, кафемолка ҳастай. Инами миксер ҳам хезурай суперкрес кадоме ки миксер дастӣ мехоҳа 1000 ваттай, ҳам ваттш баланда 120 сомонай. Беҳад арзонай нархаш. Биёен харидорӣ кунед. Иш 155 сомон. тамошобинони азиз бо иҷа коврикҳои барои ванна, туалет ҳастай, бо парда дора. 3 ваъдном дора. Инаи 3 ваъдномай. Ҳам бо пардашам дора. Ҳам 2 ваъдном ҳастай. Расветкоша я бор нишонтон тиём. Ира бинед. Ина намуд мешавад. Ина хеле мешавад. Бо инаи намудош ҳастай. бежви, светли, сери светли. Бо инаи хали версачи будай. Чанд намуд меша мрам доштай. Хушрӯ. Беҳад хушрӯ. Ира бинед. Пардаш қатъина 3 ваъдном. Ина 5 та бай барои кухни органайзер. Макарон чизе ки мехоҳем мегирем 5 ваъдномай 125 сомон. Я бинед тамошобинони азиз, не беҳад чизи нағз шкафчики хоҳем ки ҷудо мемонеша алоҳида 180 дарозиш 180 650 сомонай. Беҳад хушрӯ омада, мақбул шуд. Бо ира чанд намудшам дорам, 2 метрашам дорам, бо детский вариантшам дорам, сурат видеошам мемонам. Уголокам ҳастай, ҷода уголоки алюминтӣ тозаҳай. Баъд ин ҷода ҳастай ки самаклеши пластмаси. Чанд тай ки хоҳем намемонеша самаклеши беҳад нағзай 35 сомон.